аз 22 август то 30 августи соли ҷорӣ мулоқоти ректори донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Раҳмон Дилшод Сафарбек бо ҳайати омӯзгорон ва роҳбарияти факултетҳо баргузор гардид. дар мулоқот ноибони ректор, деканҳои факултетҳо, муовинони деканҳо, мудирони кафедраҳо ва ҳайати омӯзгорон иштирок доштанд. нахуст профессор Раҳмон Дилшод Сафарбек суханронӣ намуда бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани оғози соли таҳсил, рӯзи дониш, дарси сулҳ ва 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат кард. инчунин аз дастовардҳои ба даст овардаи факултетҳо ёдовар шуда, барои ҳалли камбудиҳои ҷойдошта дар самти таълиму тарбия супоришҳо дода шуд. аз тарафи омӯзгорон оид ба масъалаҳои гуногуни самти таълиму тарбия пешниҳодот ироа гардид. аз ҷумла иззат ва муҳаббат, доктори илмҳои педагогӣ Абдуллоев Маҳмуд, профессор Холмадов Сафар, Шоҳинов Ҳасан, Қарақулов Аловуддин, Қурбонзода Кароматулло, Зафар Мирзоён, Абдусамадзода Эраҷ, Шамшоди Ҷамшед, Гуламатшоев Шокир, Муродов Баҳриддин, Ашурова Нодира, Качкулоев Абдухолиқ, Мирсаидов Муҳаммаднаим, Шарипова Однамо ва дигарон ибрози назар намуда қайд карданд, ки бояд барои баланд бардоштани сифати таълим чораҳои зарурӣ андешида шавад. дар масъалаи ҳавасманд гардонидани омӯзгорон ва донишҷӯён низ пешниҳодот сурат гирифт. профессор Раҳмон Дилшод Сафарбек низ аз суханрониҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба сифати таҳсилот ёдовар шуда қайд карданд, ки бояд тамоми чораҳо андешида шавад, то сифати таҳсилот беҳтар бигардад. зикр гардид, ки барои боз ҳам беҳтар намудани сифати таълим ва ба даст овардани музаффарият дар ҳама самтҳо софдилонаву содиқона хизмат кунем. суҳбат дар муҳити орому озод сурат гирифта, омӯзгорон пешниҳодот ва ҳарфҳои худро ба ректори донишгоҳ расониданд.